Рӯзатон ба хайру шодӣ бошад, бинандаҳои азизи шабакаи Сафина. Чун ҳамешагӣ ин вақту соат расидем ба дидори ҳамдигар. Ин барномаи Лазиз бо Ҷамшед аст ва меҳмони навбатии ман ҳастанд як сарояндаи бисёр ҷавону умедбахш, инам бошад Дилшоди Файзулло. Бори дигар салом алейкум. Валейкум салом, дӯст. Хуш омадед, Дилшод, ба студияи марказии телевизиони Сафина. Хуш омадед ба студияи Лазиз бо Ҷамшед. Ман фикр мекунам, ки имрӯз як хӯроки бисёр лазиз омода мекунед, чунон ки сурудҳоятон бисёр дилнишинанд. Дар оғоз шумо ана имкон доред ба ҳамун дурбинҳо нигоҳ карда, ба мухлисони худ, ба бинандаҳои телевизиони Сафина, боз ба шавқмандони барномаи Лазиз бо Ҷамшед як саломи хосае гуфта бошед. Марҳамат. Ташаккури зиёд, дӯсти азиз. Аввало саломи худа ба кулли ҳамватанонам мерасонам, баъдан ба мухлисони худа мерасонам. Саломат бошед. Ман хушҳолам, ки бо дӯсти азиз моро даъват кардем. Саломат бошед. Барномаи Лазиз бо Ҷамшед. Ман миннатдор ҳастам. Ман хушҳолам, ки шумо даъвати моро пазируфтед. Изҳори сипос. Анакнун зинаи дуюме, ки ҳастанд, бинандаҳои мо бесаброна интизоранд, ки имрӯз Дилшод кадом хӯрокро омода мекунад. Мо имрӯз бо Ҷамшедҷон маслиҳат кардем. Маслиҳат кардем. Ва омода мекунем якҷоя, бале. Омода мекунем бо кӯмаки Ҷамшедҷон як нави гӯштбирёнро. Гӯштбирён, бале. Мо суҳбат доштем, бинандаҳои азиз, пеш аз сабт, пеш аз оғози барнома. Гуфтанд, ки Дилшод гуфтанд, ки ин хӯрок ғайриоддӣ хоҳад омад, яъне гӯштбирёне, ки имрӯз Дилшод омода мекунам ва ман кӯмак мекунам, ғайриоддӣ хоҳад омад ва бисёр лазиз. Ва чӣ гуна аст, мо дар охири барнома хоҳем дид. Дӯстони азиз, баъд аз як вақфаи хеле ҳам кӯтоҳ бармегардем ва шурӯъ мекунем ба омода кардани гӯштбирён, ки Дилшод ваъда додааст, ки бисёр лазиз меояд. Моро ҳамроҳ бошед, баъд аз чанд лаҳза бармегардем. Шурӯъ мекунад Дилшод аз майда кардани пиёз. Хоб, ман шурӯъ мекунам аз майда кардани гӯшт. Хоб, воқеан ҳам он нафароне, ки, дӯстон, навакак ба шабакаи мо пайвастанд, бори дигар мегӯем, ки акнун мо оғоз мекунем барномаро, фаъол мекунем барои он ки дег камакак чикор кунад, гармтар шавад. Камакак гармтар шавад, шумо метавонед оғоз кунед. Як узр мепурсем, ягон камбудӣ бошад аз мо. Яъне ин чӣ мегӯянд, ягон ҳолати фавқулода рух надиҳад, ба ҳар ҳол узр мепурсем. Ва ман фикр мекунам, ки бисёр як хӯроки лазиз хоҳад омад. Бовар кунед, Дилшод, бовар кунед. Ва шурӯъ мекунем, дӯстон. Гуфтам, ки ман гӯштро майда мекунам. Ва ҳолат хуб аст ин шабу рӯзҳо? Чӣ гуна аст? Ҳозирашда хуб аст, Ҷамшед. Хуб аст. Ва як бисёр як оҳ кашидӣ, ман фикр кардам, ки воқеан ҳам яъне мондагӣ бошад, Ҷамшедҷон. Сарояндаи асил ва сарояндае, ки воқеан ҳам боз зинда месарояд, ман фикр мекунам, ки баъд аз ҳар як баромаду баъд аз ҳар як маърака каме хаста мегардад. Барои чӣ ту тасмим гирифтӣ, ки ҳатман бояд ки зинда сароӣ? Масалан, ҳаст баъзе нафарон, ки кӯшиш мекунанд, ки як машҳур шавам, баъдан зинда бошад, фонограмма сар медиҳад, ан ҳамон тугмачаро зер мекунад, фақат даҳон меҷунбаду халос, тӯй рафта истодааст. Вале ман шахсан то ҳол надидам ва мутмаин ҳастам, ки чун мо робитаи дӯстӣ дорем ва медонам, ки сабти ин хеле ин хел надорӣ, ту фақат зиндасароӣ. Бале, Ҷамшедҷон, ростӣ мо шукргузор ҳастем, ки имрӯз ин овозам ҳаст, ба ин ҷавонию ёшимон ҳаст. Вақтҳое мешавад, ки мегӯянд, суруда фонограммам сар теҳ. Лекин бо дар ин ҷо виҷдон аст. Виҷдон аст бо ғам медиҳад, намегузорад. Музикантҳое, ки дар бари ман ҳастанд. Мусиқичиён, бале, навозандаҳо. Ҳамаш мутахассиси нағзанд. Искандар Тагиров, Раҳимҷон Раҳимов, Сорбонҷон Олимов дар бари ман ҳастанд. Мо ҳамаш Яъне дар касби худашон профессионал. Профессионал ҳастанд, бале. Ва дигар ман наметавонам, охи ман худам ки дорам. Айб мешавад он нафаре, ки ин қадар навозандаҳои хуб дорад. Бале, хеле хуб. Ва ман мушоҳида кардам, бештар ту анамон сурудҳои шоирони классикро Бештар меписандӣ ва ҳамон дар сурудҳои ту мисраҳои пандомезанд бисёр ва бисёр таъсирбахшанд. На танҳо классик, балки муосир низ ҳастанд, фақат бисёр маънову анамин мазмуни баланд доранд ва мухлисони ту низ анаминро меписандад. Ва дар баробари садои бисёр хуб доштани ту боз матнҳоеро интихоб мекунӣ, ки бисёр мазмуни баланд доранд. Барои ту инро ки ба ту кӣ кӯмак мекунад? Дӯстон, як лаҳза пеш аз саволи ман ҷавоб додан, чӣ қадар андозам? Фикр мекунам, кифоя аст. Хоб, кӣ кӯмак мекунад ва оё ягон кас ҳаст, ки барои ту кӯмак кунад ё не, худат интихоб мекунӣ, масалан, мувофиқи анамун табъ завқи худат? Ҳаст, баъзе вариантҳое ҳастае, ки мо худамам шеърро интихоб мекунам, бо шоироам ҳамкорӣ мекунем. Дар ҷодаи интихоби матн. Бале, бале. Хоб, хеле олӣ, хеле олӣ. Ва умуман, вақте ки аввалин маротиба ман дар яке аз саҳифаҳои иҷтимоӣ дидам як суруди туро таҳти навои гитор ту месароидӣ, аз суруди, фикр мекунам, «Боз омадон миҷгон сиёҳ» пайдо шуд ва ин чанд сол қабл буд ва маҳз туро муаррифӣ кард анамин суруд ва анамин порчаи навор. Ҳамин хел аст ё на, я ин ки пеш аз ин ту дар тӯи маъракаҳо иштирок мекардӣ? Чӣ гуна аст? Аслан, ростӣ, Ҷамшедҷон, суруди «Бозомади миҷгон сиёҳ» мо бо як рафиқам як тӯли 2 сол пеш буд, дар як хона ҳамин хел як гитара ман гирифтаму кардем, ғайри чашм дошт. Бале, бале. Экспромт. Бале, ин суруд ҳам хел хондам. Ман дарак надоштам, ки маро сабт мекунад. И рафиқам ҳамун сабт карда дар яке саҳифаҳо саҳифаҳои интернетӣ гузоштааст. Гузошта. Саҳар мебинем, ки хеле мухлисоам қабул карданд. Мо гуфтем, ки пешкаш хай суруда ки қабул карданд, бисёр вай карданд, ки суруда ҳамаша равон кунад. Бале, яъне хостанд, ки зиёдтар бошад ва ҳамин. Бале, бале, ман ҳамин навиштаҷотҳоро баъдан мушоҳида кардам, хондам. Дар он ҷо аст, ки ин нафар ки аст ва хоҳиш мекунам, инро пурраашро аз куҷо дарёфт кардан лозим аст. Ва оғоз шуд аз ҳамин ҷо шӯҳрат ва шинохтани мардум шуморо. Ва акнун медонед чӣ, вақти он расидааст, ки дар равған андозем гӯштро. Ва ман шунидам, ки агар дар равғани хуб нав гарм шуда агар андозем, гӯшт мулоим меояд. Ҳамин хел аст? Ман бо иҷозати шумо меандозам ва дар ин лаҳза шумо чӣ кор мекунед? Ан ҳамун мисраҳоро агар ки бори дигар сароед зинда, ман фикр мекунам, ки хоб боз ба хотир меоранд анамун мухлисон анамун суруду анамун наворро. Марҳамат, дӯстони азиз, анамун суруд дар иҷрои Дилшоди Файзулло. Боз омадон миҷгон сиёҳ, азизам ҷон ҷон, аз дида хоб мебарад, аз дида хоб, аз сина тоб, азизам вой, аз шира об мебарад. Боз омадон миҷгон сиёҳ, азизам ҷон ҷон, аз дида хоб мебарад, аз дида хоб, аз сина тоб, азизам вой, аз шира об мебарад. Дӯстон, офарин, офарин ва ташаккури зиёд. Ин оғоз аст, дӯстони азиз, ва баъдан мо дар давоми барнома аз Дилшод хоҳиш мекунем, ки боз анамун сурудҳои наве, ки то ҳол сабт нагардиданд ва нақша дорад, аз ҳамун якчанд мисраҳоро сароида бошанд. Чӣ гуна буд қадамҳои нахустини ту дар ҷодаи санъат? Ростӣ, Ҷамшедҷон, мо аз айёми кӯдакӣ дар деҳот ки калон шудем, ман санъат ав қадар намекардам. Яъне дар гӯшаи холи ту набудӣ? Набуд. Баъдан соли 2005 мо дар коллеҷи бо номи Аҳмад Бобоқулов дохил шудем. Баъд аз як сол баъд дар санъат ошиқ шудем. Бале, яъне ин тасмими кӣ буд, масалан, шумо? Ин тасмими бародарам буд, бародарам, ки ҳар Вақте мешид ба деҳот меомад, хабар мегирифт. Мо хеле дар Бародаратон чӣ ном дошт? Ҳасан. Ҳасан, бародарам, ташаккур, ки шумо маҷбур бурдед анамин Дилшодро ба анамун коллеҷи мусиқӣ ва баъдан бинед, ки акнун чандин нафарон, ҳазорҳо ҳазор нафар аз сурудҳои Дилшод баҳра мегиранд. Ман фикр мекунам, ки як кори хеле хуб кардед. Баъдан чӣ шуд? Мо аз бародари худам миннатдор ҳастем. Имрӯз шукргузор ҳастем, ки ба ин ҷода омадем, расидем. Баъдан бародарам, ки ҳар вақте мешид меомад, бар деҳот меомад. Медид мара, ки дар ҳамҷо мусиқӣ мекардам, суруд мехондам, ки дар хонаам гап зад, ки ман ира мебарам дар Ҳатман ки бояд ки ин дониши анамун мусиқияшро касбӣ кунад, яъне ки сайқал диҳад. Бале, дар санъат вай мекунам, дохил мекунам. Мо ин аз соли 2005 таҳсил кардем то соли 2009. Баъд аз як сол баъд, Ҷамшидҷон, санъатда ошиқ шидем. Дигар шабое мешид, ки ман дар мактаб хоб мекардам, хона намерафтаму машқ мекардам. Мо таҳсил кардем, соли 2009 хатм кардем коллеҷи бо номи Аҳмад Бобоқулов. Соли 2010 ба Консерваторияи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон боз дохил шуд. Саломат бошанд. Ва дар, фикр мекунам, шӯъбаи шӯъбаи фалак. Фалак, хеле олӣ. Аввалин анамон ҳолатҳое, ки шуморо аллакай дар берун шинохтанд, масалан, Дилшоди Файзулло, ҳамн сароянда, чӣ гуна эҳсос буд? Ростӣ, санъаткорро, Ҷамшедҷони, бемухлис ҳеҷ аст. Фикр мекунам, ҳеҷ аст. бале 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 Мардум қабул мекунад. Агар баъзе нафарон гӯянд, ки эҳ, барои чӣ боз дар ин ҷо равған меандозанду дар байн равған натасфида, барое ки ин маҳсули дасти аввалаш Дилшод ва мо аст. Барои ҳамин чӣ кор, чӣ гунае ки бошад, мо мекунем, асосаш ки болаззат ва бисёр хуб пазад. Гӯшбириён, Ҷамшедҷон, дар айёми кӯдакимон буд. Бале, вақте ки дар деҳот. Мо ҳам деҳотро нағз мебинам. Дар ҳавлӣ. Ҳавлӣ. Баъд фикр мекунам, ки Ҷамшедҷон ҳамин чизоро ба ёд ҳастае. Баъд ҷамъ гир мешидем, ё рафиқати, як пиёла равған худат мегирӣ, намак шати меёрӣ. бале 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 Компания. Компания мекардем. Бисёр як лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда аст, дӯстони азиз, ва анамон лаҳзаҳои беғаши кӯдакӣ, агар кадом нафаре ки бисёр хуб гузаронда бошад, то охири умр дар, чӣ мегӯянд, хотирааш нақш мебандад. Ҳамин тавр аст? Бале, бале, Ҷамшидҷон. Хуб, ягон суруди нав ҳаст айни ҳол, ки то ҳол сабташ накардаӣ ва нақша дорӣ, ки сабт кунӣ? Иншолло, Худо хоста бошад, ба наздикӣ мо бо ҳамроҳи Искандарҷон, Раҳимҷон Раҳимов, пеш ман гуфта будам, сурудҳои нава тайёр кардистем. Худо хоста бошад, ба наздикӣ мебурад. Аллакай оли наздик шидан. Матношам тайёранд. Тайёранд, оли аз ёдам намедонем, ки мо метавонем, ки ягон порчаша пешкаши бинандагон кунем. Ҳақ дорад Дилшод гӯяд, ки аз ёд намедонам, вале ман боварӣ дорам, ки хуб акак медонад, вале бояд ки чӣ кор кунад, хуб сабт шавад. Вале барои мо, барои бинандаои азизи шабакаи Сафина, барои мухлисони худаш ва барои шавқмандони барномаи Лазиз бо Ҷамшед якчанд мисраи ҳамин суруди навро замзама мекунад. Дӯстони азиз, марҳамат, бо диққат бошед. Ҳардам ба дидае дигаре хона мекунӣ, ҳамхонагӣ бо мардами бегона мекунӣ. Ҳардам ба дидае дигаре хона мекунӣ, ҳамхонагӣ бо мардами бегона мекунӣ. Дилро нишон ба зовияи ҳаҷр медиҳӣ, дилро нишон ба зовияи ҳаҷр медиҳӣ, девонаро мақом ба вайрона мекунӣ. Девонаро мақом ба вайрона мекунӣ. Офарин, офарин, садоятон хаста набошад ҳеҷ гоҳ. Ва ман фикр мекунам, ки бо чунин садои хеле хуб ман боварӣ комил дорам, ки Дилшод ҳатман барои миллати тоҷик, ба мардуми тоҷик хуб солҳо хизмат мекунад ва ҳамаш ман фикр мекунам дар пеш аст ва маҳорату малакаи худро нишон медиҳад дар арсаи байналмилал ва муаррифӣ мекунад Тоҷикистони азизро. Хеле хуб. То ин дам чӣ кор кардем, дӯстони азиз? Бори дигар мегӯям, ки ман гӯштро майда кардам. Дилшод чӣ кор кард? Пиёзро аллакай майда кард ва гӯштро андохтем баъд аз камакак тасфидани равған. Одатан мо дар дигар барномаҳо хуб метасфид анамун равған, баъдан гӯштро меандохтем. Ин дафъ камакак сустар буд ва андохтем, барои ки гуфтанд, ки чи аст, дар ин ҳолат гӯшт мулоимтар мепазад ва дар гӯшт бирён моро лозим аст, ки гӯштамон мулоимтар бошад, то хӯрданаш роҳат бошад. Ва камакаки дигар аллакай чӣ кор мекунем? Меистем, ки гӯшт камтар мулоимтар шавад. Баъдан бинед, дӯстони азиз, хеле хуб. Ва баъдан, дӯстон, меандозем пиёзро ва қаламфури булғориро. Баъд аз як лаҳзаи кӯтоҳ бармегардем ва хотиррасон мекунам, ки меҳмони ман ҳастанд Дилшоди Файзулло. Бисёр ба тамкин, оромтабиатанд дар суҳбат, вале дар суруд хондан бисёр марғула дод. Моро ҳамроҳ бошед. Вақти ӯ расидааст, ки пиёзоро пиёзро андозем. Марҳамат, ман ба шумо кӯмак мекунам, шумо андозед. Хуб, дӯстон, пиёзро меандозем ва махсус Дилшод ҳаҷмашро калон калон майда кард, ки бояд ки вақте ки бисёр бирён мешавад, пиёз чи аст, тез об мешавад. Аз ҳамин лиҳоз хеле хуб. Ва ман фикр мекунам, ки анамин чӣ коре карда истодааст Дилшод, хеле хуб мебарояд ин гӯштбирёнии мо. Хуб, дар хотир дорӣ, масалан, суруде ки дар як маърака панҷ шаш бор хоҳиш мекунанд, дархост мекунанд, ки Дилшодҷон, бародари азиз, маҳз анамин хуб сурудро саро? Бале, ҳастанд. Кадом сурудро бештар? Мухлисое ҳастанд. Ба ҳамин наздикӣ суруди бо Паймона бироварда будем. Хоб, ман ҳаминро интизор будам. Паймона, бале, Паймона. Мухлисоам ҳастанд, ки ду маротиба, се маротиба хоҳиш мекунанд. Мо дар хизматем. Анамун дар баробари анамун мухлисон мо низ хоҳиш мекунем шуморо, ки бародари азизам Дилшодҷон, анамун чор мисраи анамун суруди Паймонаро, бисёр хуб сароида шудааст ва аз ҷониби шумо ва бисёр як оҳанги хуб дорад, чӣ кор кунед? Замзама кунед. Паймона биде, ки хумор ҳастам, ман ошиқи чашми масти ёр ҳастам. Паймона биде, ки хумор ҳастам, ман ошиқи чашми масти ёр ҳастам. Биде, биде, ки хумор ҳастам, ман ошиқи чашми масти ёр ҳастам. Паймона биде, ки хумор ҳастам, ман ошиқи чашми масти ёр ҳастам. Офарин. Мегӯянд, ки вақте ки дар ҳангоми хӯрок омода кардан, масалан, бо як табъи болида хӯрок омода кунӣ, бо сурудҳои бисёр ҷаззоб сурудхонӣ кунӣ ва бисёр хӯрок лазиз меояд. Ва дар ҳоле ки дар назди анамуд гӯшту пиёз ҷӯшида истодааст, бирён шуда истодааст, Дилшоди Файзулло сурудхонӣ мекунад, бовар кунед, нестанд дар ҷоён хоҳад омад ин хӯроки мо. Ман баъд аз чанд лаҳза фикр мекунам, вақти он расидааст, ки қаламфури булғориро андозем. Ҳамин тавр аст? Ман ба шумо кӯмак мекунам. Дӯстон, баъд аз тақрибан 3-4 дақиқае ки, марҳамат, 3-4 дақиқае ки пиёзро андохтем, баъдан қаламфури булғориро меандозем, баъдан намакашро камакак илова мекунем ва баъдан чи аст, дам мегирад, бирён мешавад. Ба муддати чанд дақиқа гуфтед? Ним соат? Ним соат бирён мешавад. Хеле хуб. Хуб, мекобед шумо, ман намакро меорам, шумо як кобед як бор. Хуб, нақшаи барпо кардани консерти худро надоред? Ман медонам, ки ин шаб рӯзҳо барои барпо кардан он қадар рӯзҳои хуб нест, вале ба ҳар ҳол чӣ фикр доред шумо? Дар ният ҳаста, иншолло. Хоб. Маслиҳатам буд, дар оянда, худо хоста бошад, тинҷи амониро та Иншоалло, мо пешкаши мухлисон мекунем. Пешкаши мухлисон мекунем. Бале. Хуб, дӯстон, вақти он расидааст, ки намакро меандозем мувофиқи табъу завқ. Хоб. Филм ки кифоя аст. Камакаки дигар андозем, а барои он ки камакак об меандозем. Акнун ман мекобам бо иҷозати шумо. Дӯстон, ман фикр мекунам, ки қариб 70% хӯроки мо чӣ аст, омода шудааст ва фақат мондааст, ки камакак Дам гирад. Дам гирад, бирён шавад. Шавад. Зира меандозем, дӯстон, камтар. Ман орзуе ки агар танҳо монам хонада, Ҷамшидҷон. Бале, ҳатман ки омода мекунӣ. Омода мекунем ягон, хайр, ҳозир Ман фаҳмидам, ки чӣ вақтам омода вақт. Чӣ омода мекунӣ дар 2 дақиқа, а? 2 дақиқа хӯрок тайёр мешавад Бале. хонада. Тухм бирён ва анамон хӯрокҳое, ки барои Ҳозир шукри на тинҷи амонӣ ки Шукри ободӣ, ки дар шукри сари ободӣ ҳар ки як дар қадам ҳар як дилхоҳ қадам хӯрок дигар аллакай. ҳамин мехезӣ, тавои хонада уже Бале, тайёр карда, аллакай омода дигар аст. хиши тайёр кунӣ хонада Бале, намешавад. бале. Лекин шахс бояд ҳама вақт худаш омода кунад, боз хубтар мешавад. Дӯстон, тақрибан аз гӯшт агар фикр кунем, як 15 ё 17 дақиқа аст бирён шуда истодааст ва вақти он расидааст, ки камакак об илова кунем. Чӣ кор мекунем, Дилшод? Тақрибан чӣ қадар? Як пиёла, як пиёла як бошад. пиёла. А? Дӯстон, мувофиқи ан ҳамин гуфтаи Дилшод, як пиёла бояд камакак об андозем, кифоя аст ва Мо пеш баъдан аз дам дам духтан? духтан як чизро аз ёдмон набурем. Хоб. Як ду помидор, бале. Се помидор мешавад? Мешавад. Мешавад, а? Хубтар. Хоб, майда намекунем, фақат Анам хел. Ду пора мекунем. Пора мекунем. Хоб, хеле олӣ. Ва акнун бинед, ки як намои хеле хубро гирифтааст. Ман аз наворбардор хоҳиш мекунам, Шарифҷон, нишон диҳанд ба бинандаҳо, ки чӣ гуна аст. Ва воқеан ҳам новобаста аз оне ки шахс ошпази касбӣ ҳаст ё на, вақте ки аз таҳти дил омода мекунӣ, хоб, ҳатман боварӣ дорам, ки хеле хуб хоҳад баромад. Ҳамин тавр аст, Дилшод? Бале. Ва аз ҳамон ғазалҳое, ки шумо дар оғози ҳамон маъракаҳо як рез мегиред, аз ҳамон агар ки мо пеш аз дам гирифтан, пеш аз ба вақфа баромадан як месароидед ва баъдан вақфа мегирифтем, хеле хуб мешуд. Аз ҷавонон ба ҷаҳон номи накӯ мемонад, фасли гул мегзарад, лаҳзати бӯ мемонад. Ин ҷаҳон доираи даврест ба номи ҳама кас, ҳама чӣ мегзарад, дидаву рӯ мемонад. Ҳама чӣ мегзарад, дидаву рӯ мемонад, дидаву рӯ мемонад. Саломат бошанд. Бори дигари сори сипос мекунем. Баъд аз як вақфа бармегардем ва хӯрок омода мешавад. Дӯстони азиз, гӯштбирён ба таври Дилшоди Файзулло, моро ҳамроҳ бошед. Билохира омода шуд хӯроке, ки имрӯз Дилшоди Файзулло омода кардам ва ман кӯмакаш кардам. Ва вақти он расидааст, ки чӣ кор мекунем? Ба лаган мебардорем. Бале. Марҳамат. О, бинед, ки чӣ гуна як намои зеборо касб кардааст. Ва хуб, Ин гарчанде ки гӯштбирёни бисёр дар сатҳи обдор. олӣ, бале, гӯштбирёни обдор касбӣ набошад, вале аз таҳти дил омода кардем. Ҳамин тавр аст? Бале. Хуб, марҳамат, акнун дигар интизор намешавем. Бози. Ана ин хел мекунем, а рости дасти шумо бошад. Марҳамат. Акнун мо ба зарф гирифтем ва баъд аз чанд лаҳза мешашем ва мегӯем, ки чӣ гуна мазза дорад ин хӯрок. Моро ҳамроҳ бошед. Дигар интизор намекунем бинандаҳоро. Марҳамат, бо иштиҳо бошед ва мечашем, мегӯем, ки чӣ гуна лаззат ва чӣ гуна мазза дорад хӯроке, ки имрӯз омода карданд Дилшоди Файзулло. Марҳамат, бо иштиҳо бошед. Ака Ҷамшед, шумо. Марҳамат. Хуб, бинед, ки чӣ гуна як намои ба худ хосро касб кардааст. Ва ман бешубҳа гуфтанӣ ҳастам, ки ин хӯрок, дӯстони азиз, аз ҳама хӯроки лазиз хоҳад буд. Ман ба ин боварӣ комил дорам. Беҳтарин аст, дӯстон. Ва бинед, ки гӯшт бисёр мулоим пухтааст ва анамин оби анамин гӯштбирён низ як маззаи ба худ хос дорад. Ва ман фикр мекунам, ки шумо низ, ҳар яке шумо омода карда метавонед дар хона барои наздикон, барои дӯстон, барои аҳли оила. Ман бори дигар сипос мегӯям барои шумо, ки иштирок кардед имрӯз дар барномаи мо. Ва дар охир чӣ гуфтанӣ ҳастед? Дар охир гуфтаниам, ки дӯстони азиз, ҳамавақт бар ҳамаи мухлисони худам, ба ҳамватанони азиз хонаи обод, тани сиҳат орзумандам. Бигзор, ки ҳамавақт хушбахт бошанд. Мо дар хизмати ҳамватанон бошем. Ташаккури зиёд. Ман фикр мекунам, ки дӯстони азиз, сипосгузорам, Ҷамшедҷон, ки моро даъват кардем бар ин. Ташаккури зиёд бори дигар, ки даъвати моро пазируфтед. Ва ман бовари комил дорам, бинандаои азиз, ки бо сурудҳои ҷаззоби худ, бо сурудҳои тару тозаи худ Дилшод боз солиёни дароз дили мухлисонашро, дили мардуми тоҷикро шод мегардонад. Ва инҷо бошад, барномаи навбатии «Лазиз бо Ҷамшед» ба охир мерасад, бинандаои азиз. Ва ҳамеша хӯрокҳои лазизро истеъмол кунед, ҳамеша анамун хӯрокҳои бисёр миллии тоҷикиро истеъмол кунед ва бо мувофиқи меъёраш, ва ҳатман ки ҳамаш хуб мешавад. Худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. Хайр, дӯстон.